ба ҳама салом дӯстони азиз, хуш омадед бори дигар ба канали мо. ҳозир мехоҳам барои шумо анамхе пижамаву начнучкои занонара инчунин як-ду пинюара нишон диҳам ва нархошона фаҳмонам. И видеора ма аз корвон аз тарафи пажарка якм дарвоза якм ряд намедонам ба фикрам якм гардиша ё дуюм гардишаш дуроед бо мебинед. ин магазина навк шудагиам борошон камтарака узра шуда ва ба ҳар ҳол ман гуфтам барои шумо нишон диҳам. Туркияи бисёрош нами нашнучко сар мешава, нами халадорову двойкаву тройко аз 150 сомонӣ сар мешава то 180. Намисла ҳамаш 180 сомонӣ. Нархи донашай як бори дигар хитон биёед бозора бинед, як бор муқоиса кунед, барое ки рости гап ман худам дӯстони азизу видео кардагӣ нестам. Ами вайёра пижамаву халатора нархошона хушу намедонам. ҳами ки пешниҳод карданд ки ба навор гиред, ҳами магазина ба навор гирифтагиему пешниҳоди шумо гардондестам. аз анамин рӯ як бор хитон муқоиса кунед. инаи болош боша 280 сомонӣ будай нархи донаш. бисёрам хушруванд. дар ҳақиқатам качествоошон нағзай аз наздик мебинишона сифаташон фарқкунандаянд. Туркия гуфтанд ва ба наздикӣ бори зиёд меояд иҷада. иншалло ки бо омада барои шумо ма видео карда пешниҳод мекунам. инаи пахтагиҳои қафош 160 сомонӣ будиянд, ҳамроҳи брукошона инамино ҳамаш 160 сомон. гулдорову пахтаги тозаш иҷада не бамбукои калташ ҳамроҳи брукошон 280 сомонӣ турки. болода пинюаро ҳастанд. пинюаро ҳар хеланд 200 100 чанд ам хел. баъд анаи поён да бо ҳаст тройко. и тройко 280 300 ино бо фарқ мекуна аз ӯ 250 280 сомонаи ки буд инош бо камакак сифаташ фарқ мекардай. атласвиё ҳастай. атласвиё 170 сомон гуфтанд тройкаяй. оз якчанд ранги дигаш ҳастай. то охири видеоро тамошо кунед, ӯ рангошам нишон метиҳам. халат дора, бинед майкача дора, халат дора, май дора, брук дора. иношам ам 150 180 сурху дигараш. инаи намудаш 280 сомона. материалаш чӣ бугум ин материала бамбук баред. бамбуки бисёрам хушрӯ. қисми болоира бинед. пижамое ки қисми болоида истодагӣ ҳастанд дӯстони азиз. туркиёи тоза нархошон аз 250 то 350. иҷада ман хато навистагиам нархша, вале бо ами вақти монтажда хушрӯтар гапиам духтарака гӯш кардам. аз 250 то 350 сума будай. ман аз 200 то 250 навистам иҷа. хулас я бор дига хитон бо биёед нархоша хушрӯтар бинед агар ки дар кор боша. баъд метавонед ки харидорӣ намоед. дар иҷа намхе комплекто будай турецки 5 тага ҳастаю 7 тага 250 сум 350 сум нархи донаш. ина чӣ тавре ки дар санами суратош мебинед чизе ки нами суратошда ҳастай анам хелияй. як наборшда 5 та дора, 5 намуд ҳарчи дора. як набори дигараш бошад 7. хеле гуфтам 7 тагаш 350 ва 5 тагаш 250 сомонӣ. ҳозир медонам ки вақтҳои охир бисёр аз тоҷикистон тамошо мекунанд. аввал асосан аудиторияи мо аз Русия буд. ҳозир аз тоҷикистон бисёр тамошо мекунанд ва барои ҳамон шахсоне ки метавонанд омада, мисол имконияти омадан доранд корвон, омада хитон аз наздик бинед, нархошона муқоиса кунед ва харидорӣ намоед. инаи халатое ки ҳозир аз дурун ман нишон додам ҳамоноянд, рангҳои дигаш. бо мо бошед ва видеои дигарам интизор гардед. хайр.